дар ноҳияи Масчоҳ ба ифтихори рӯзи модар чорабинии идонаи бошкӯҳ баргузор гардид, ки он ҳамчун рамзи эҳтиром ва арҷгузорӣ ба заҳматҳои софдилона, саҳми арзанда дар рушди иқтисоди миллӣ ва тарбияи фарзандон дар роҳияи ватандӯстиву ифтихори миллӣ қадрдонӣ карда шуд. намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд паёми табрикотии раиси вилояти Суғд Раҷаб Аҳмадзодаро ба самъи иштирокдорони чорабинӣ расонида, қайд намуд, ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми солона ба масъалаи эҳтироми зан модар таваҷҷӯҳ намуда, қайд намуданд, ки нақши занону бонувон дар пойдории сулҳу субот, ҳифзи арзишҳои милливу фарҳангӣ, дар ниҳоди фарзандон тарбия намудани ҳисси ватандӯстӣ, ифтихори миллӣ, инсондӯстиву масъулиятшиносӣ, инчунин пешгирӣ намудани омилҳои номатлуби иҷтимоӣ муассир аст. Изҳор гардид, ки рӯзи модар рӯзест, ки ҷашн гирифтани ин рӯзи бошукӯҳ нишонаи эътибору эҳтиром ва арҷгузорӣ нисбат ба мақом ва манзилати зан модар мебошад. Модар офарандаи ҳаёт, пайвандгари наслҳо, ноёбтарин неъмати дунё, сарчашмаи меҳру муҳаббат, чашмаи хушкнашавандаи ҳаёт мебошад. ҳамин аст, ки имрӯз аҳли ҷаҳон бузургии модарро беназир ситоиш намуда, ба ин олиҳаи беҳамто арҷ мегузоранд. боиси сарфарозист, ки имрӯз таҳти сиёсати созандаву хиратмандона ва бунёдкоронии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, мақоми занону бонувон дар даврони соҳибистиқлолии кишвар афзун гардида, онҳо дар татбиқи сиёсати давлат ва рушди иқтисодиву иҷтимоии кишвар мавқеи устуворро касб намуда, таи солҳои соҳибистиқлолӣ дар ҳама соҳаҳо баробари мардон муваффақона хизмат карда истодаанд. дар идомаи чорабинӣ барномаи фарҳангии омоданамудаи аҳли фарҳанги ноҳия ба чорабинӣ шукӯҳи хоса бахшид.